салом занҳо ва хоҳарони азиз, умедворам ки ҳамаи шумо хуб ҳастед, тансиҳат ҳастед. Навори имрӯзаи мо давоми навори гузашта мешавад, яъне давоми навор оиди тестҳои ҳомиладорӣ мебошад. Чӣ хеле ки агар шумо навори пешинаи моро тамошо карда бошед, дар навори гузашта мо оиди тестҳои ҳомиладорӣ, намуди тестҳо ва кадом вақт гузоштани тестҳо суҳбат карда будем. Навори имрӯза бошад оиди чаро дар баъзе ҳолатҳо тестҳо нишон намедиҳад ва ё ин ки бениҳоят дер нишон медиҳад ва ё баръакс тести ҳомиладорӣ нишон медиҳад ки зан ҳомиладор аст, вале зан бошад баъд аз 1 рӯз 2 рӯз бенамоз мешавад. Сабабаш дар чӣ аст? Вале пеш аз оне ки наворро оғоз кунем, як пешниҳоде доштам барои шумо. Аз рӯи комментарияҳое ки дар YouTube аст, барои бисёриҳо писанд аст ки каналҳои тиббӣ, яъне каналҳои медитсинскӣ бо забони тоҷикӣ бисёр шаванд, чунки мардум метавонад ки бисёр маълумотҳои заруриро барои худ бигирад. Аз ин рӯ имрӯз мехоҳам барои шумо як YouTube канал, яъне YouTube канали тиббӣ, YouTube канали духтури асабшиносро пешниҳод кунам, ки ин канал канали доктор Тоҳирӣ мебошад. Дар канали доктор Тоҳирӣ шумо метавонед ки оиди бисёр бемориҳо, хусусан оиди бемориҳои асаб, инчунин оиди дигар бемориҳое ки донистанаш барои ҳар як шахс зарур аст, маълумоти заруриро бигиред. Муҳимаш он ки канали доктор Тоҳирӣ бо забони тоҷикӣ аст ва дар ин канал шумо ҳамаи маълумотҳоро бо забони тоҷикӣ осон ва содда дастрас карда метавонед. Дар канали доктор Тоҳирӣ шумо метавонед оиди зарар ё фоида доштани рӯза доштан, сӯзиш ва нооромии пойҳо, дер гап задани кӯдак, маълумотҳои пурра мукаммал бигиред ва инчунин дар бораи дигар мавзӯъҳо низ маълумоти зиёде дастрас карда метавонед. Ман якчанд наворҳои доктор Тоҳириро дар ин навор кӯтоҳакак мегузорам ва ссилкаи канали доктор Тоҳириро дар зери ин видео ва дар зери комментарияҳо мегузорам. Шумо бошад барои дастгирии ин канал ва барои пешравии ин духтур, барои пешравии ҳамватанамон мусоидат кунед, даромада обуна шавед. Умедворам ки канале ки ба шумо тавсия додам барои шумо бениҳоят писанд меояд. Мекунанд ва бо ҳолати нохуши пойҳо, ҳисси ҳаракати баъзе аз чизҳо ба мисли мурча дар зери пӯст ё ин ки сӯзишу нооромии пойҳо ки маҷбур мешаванд тез ҳолати пойи худро иваз кунанд ва бештар бегоҳ ё ки дар шаб онҳоро ноором мекунад ва бо дошти ин ки моҳи Рамазон наздик аст, дар аввал мехоҳам ки ҳамаи шуморо бо фаро расидани ин моҳи муборак табрик гӯям ва вобаста ба он мавзӯи имрӯзаи мо дар мавриди ин мешавад ки аз нигоҳи тиббӣ оё гирифтани рӯза ба саломатии мо зарар дорад ё ин ки фоида. Ва инак мегузарем ба таҳлили ин ки дар раванди рӯзагирӣ бо ҳуҷайраҳо самараноктар мешавад ва ҳамаи ҳуҷайраҳои осебдида барқарор мешаванд. рӯдаҳо тоза карда мешавад, кори рӯдаҳо фаъол мешавад, девораи рӯдаҳо мустаҳкам мешавад ва ҳамаи узвҳо аз он ҷумла гурдаҳо, шушҳо, ҷигар ва ҳатто пӯст аз заҳрҳо холӣ карда мешаванд ва ба гуфте детоксикатсия дар организм сурат мегирад. Акнун наворамонро, яъне қисми дуюми навор оиди тестҳои ҳомиладориро шурӯъ мекунем. Дар наворе ки оиди тестҳои ҳомиладорӣ шуда буд, яъне намудҳои тести ҳомиладорӣ, комментарие буд ки чаро ҳолате буд ки ҳатто баъд аз 10 рӯзи задержка тест нишон надод. дӯстони азиз, дар навори гузашта мо ҳолати муқаррарӣ, яъне ҳолати стандарт цикли бенамозии зан, яъне 28 рӯз аз задержка надошта бошад, дар он ҳолат 1 рӯз задержка бошад, тест метавонад нишон диҳад. Вале ҳаст ҳолатҳои ғайри муқаррарӣ, яъне зане ки задержка дорад, аз аввал задержка дорад ё ин ки овуляцияш дер аст, позняя овуляция дорад, дар он ҳолат тест метавонад ки ҳатто 10 рӯз пас, 15 рӯз баъди задержкааш нишон диҳад. аз ин рӯ барои аниқ кардан ва тарзи дуруст мондани ҳамаи ҳамин тестҳо бояд ки ҳар як зан ҳам бенамозиашро, ҳам задержкаашро низ дар бар гирад ва ба назар гирад ки дар кадом ҳолат чӣ тавр тест гузорад. вақте ки овуляция дер бошад, яъне зан позняя овуляция дошта бошад ё ин ки тухмҳуҷайраи бордоршуда дер аз найча, яъне трубкаҳо ба бачадон фарояд, тест на ҳама вақт метавонад ки нишон диҳад. чунки ҳангоми дер будани овуляция низ бордоршавӣ низ дер ба вуҷуд меояд. ҳангоме ки дер аз трубка ба бачадон мефарояд, миқдори каме ХГЧ ҳосил шудааст. аз ҳамин сабаб метавонад ки тест дар бисёр ҳолатҳо нишон надиҳад. дар ин ҳолат чӣ кор кардан мумкин аст? дар ин ҳолат танҳо ташхиси ХГЧ, яъне анализ ХГЧ супоридан дар кор. дар давраи аввале якум боре ки шумо месупоред, агар ки ҷавобаш мусбит баромад, яъне нишон дод ки шумо шояд ки ҳомиладор бошед, бояд баъд аз 2 ё 3 рӯзи ташхис
як бори дигар, яъне такрорӣ, шумо бояд ки анализ ХГЧ супоред. Бояд ки дар муддати 3 рӯз ҳамон сатҳи ХГЧ дар организми зан то 100 маротиба зиёд шавад. Агар ки зиёд нашуд, ин аз он шаҳодат медиҳад ки ё ин ки ҳомиладорӣ нест, ё ин ки ҳомиладорӣ берун аз бачадон аст, яъне внематочная беременность аст. дар ин ҷо як чизи дигарро мехоҳам қайд кунам ки ҳангоми поликистозии тухмдонҳо ва ҳангоме ки зан баъзе дороҳои гормоналӣ истифода мебарад, хусусан дороҳое ҳаст ки дар таркибашон ХГЧ доранд, дар он ҳолат тест метавонад ки ложноположительно нишон диҳад, яъне тест дурӯғ нишон медиҳад. Нишон медиҳад ки зан ҳомиладор аст, вале дар асл бошад ҳомиладор нест. аз ҳамин рӯ ҳангоми тест гузоштан шумо бояд донед ки дар шумо поликистози тухмдонҳо ҳаст ё ин ки не ва чӣ дороҳоро шумо истеъмол мекунед. инчунин занҳое ҳастанд ки дар назорати духтур ҳастанд, яъне дороҳои гормоналӣ истифода мебаранд ки дар таркибашон хорионический гонадотропин доранд, яъне ҳамон ХГЧ-и сунъӣ доранд, ҳамонҳоро истифода мебаранд, ё ин ки сӯзандороҳо, яъне уколҳое ки дар таркибашон ХГЧ доранд истифода мебаранд ва баъд аз он вақте ки тест мегузоранд ҳомила нишон медиҳад. аз ин рӯ ин ҳолатро низ бояд шумо ба назар гиред ҳангоми тест гузоштан ки оё дар рӯзҳои наздик дар 1 ҳафта пеш ё ин ки дар 2 ҳафта пеш ба шумо чунин сӯзандороҳоро нагузаронда буданд, ё ин ки шумо ягон хел дороҳо истифода набурдаед ки дар таркибашон ҳамин ХГЧ вуҷуд дошт. чунки ҳангоми гузарондани сӯзандору, яъне укол кардани ХГЧ ё ин ки истифода бурдани доруворӣ дар организми зан метавонад ки то 2 ҳафта ҳатто то 3 ҳафта миқдори ХГЧ бошад ва тест нишон медиҳад ки зан ҳомила аст. дар асл бошад ин танҳо эффект, яъне таъсироти ҳамин дору аст. ва инчунин як саволи дигар ба фикрам ки аз ҳама саволи муҳимро дида мебароям, барои чӣ вақте ки зан тест барои ҳомиладорӣ мегузорад, ҳатто занҳое ки задержка низ надоранд, тест барои ҳомиладорӣ мегузоранд, муайян мешавад ки ҳомила доранд, вале 2 рӯз пас ё ин ки 3 рӯз пас бенамоз мешаванд. чаро чунин ҳодиса рӯй медиҳад? дар баъзе ҳолатҳо мешавад чунин ки зан ҳомиладор мешавад, вале худаш ҳис намекунад. масалан вақте ки тухмҳуҷайра бордор мешавад ва ҳоло дар найчаи бачадон аст, яъне дар трубкаҳо аст, ва чӣ хеле шумо медонед, эндометрий ин вазифаи хеле муҳимро дар организми зан бозӣ мекунад, яъне эндометрий чӣ қадар ғафз бошад, ҷойгоҳи тайёр барои васл шудани тухмҳуҷайра мебошад. ва ҳангоме ки дар организми зан ягон хел патологияи эндометрий дида мешавад, яъне тонки эндометрий дорад, спайки дар эндометрий дорад, ё ин ки полип эндометрий ба ҳаст, тухмҳуҷайраи бордоршуда вақте ки аз найча ба бачадон ки фаромад, ҷое нест ки дар он ҷо васл шавад. аз ҳамин сабаб меафтад ва зан инро ҳис намекунад, монанди бенамозӣ меафтад. дар ҳамон ҳолате ки аз трубка то бачадон фаромадан миқдори каме ХГЧ ҳосил мешавад ва аз ҳамин сабаб вақте ки зан тести ҳомиладориро мегузорад, дар он ҷо нишон медиҳад слабоположительный, яъне якта хати сурх, якта хати хиратар нишон медиҳад, зан гумон мекунад ки ҳомиладор аст, шояд ки дар асл ҳомиладор бошад ва аз сабабе ки дар эндометрияш патология дида мешавад, ҳамон тухмҳуҷайраи бордоршуда наметавонад ки дар бачадон истад. ё ин ки мешавад ҳолатҳое ки мард дар организмаш илтиҳоб дорад, яъне ки воспалительный процесс дорад, ё ин ки мешавад сперматозоиди носолим ба тухмҳуҷайра ворид мешавад, дар он ҳолат низ мешавад ки инкишофи нодурусти кӯдак ба вуҷуд биёяд ва ҳангоми фаромадан аз трубка кӯдак меафтад. барои ҳамин ҳар як зан бояд пеш аз ҳомиладорӣ вақте ки дар 5-ум рӯзи бенамозӣ ё ин ки дар 13-ум рӯзи бенамозӣ ташхиси ультразадо мекунад, бояд сатҳи эндометрий, яъне андозаи эндометрийро донад, бояд донад ки дар эндометрии зан ягон хел патология дида намешавад, ягон хел спайки нест, полип нест, чунки барои ҳомиладорӣ ин бениҳоят маълумоти муҳим аст. инчунин мард низ бояд донад ки сперматозоиди солимаш бениҳоят бисёр ҳастанд ва илтиҳоб дар организмаш дида намешавад. чунин ҳолатро дар тиб биохимическая беременность меноманд, яъне анализҳо, ташхисҳо нишон медиҳад шумо ҳомилаед, ХГЧ нишон медиҳад шумо ҳомилаед, тести ҳомиладорӣ нишон медиҳад ки шумо ҳомилаед ва дар асл бошад зан баъд аз як чанд рӯз бенамоз мешавад, яъне бо сабабҳои гуногун тухмҳуҷайраи бордоршуда наметавонад ки дар бачадон васл шавад ва меафтад. аз ин рӯ дар ҳамин ҳолат вақте ки зан ташхиси ультразадо мегузарад, дар ташхиси ультразадо нишон намедиҳад ки зан ҳомиладор аст, чунки тухмҳуҷайра бениҳоят хурд аст ва дар ташхиси ультразадо вайро дида намешавад. ва инчунин як саволи бениҳоят муҳими дигар аст ки беҷавоб мондааст. ин вақте ки тест нишон дод ки шумо ҳомила ҳастеду бенамоз шудед,
баъд аз он тест мондед, боз ду полоска нишон дод, яъне боз нишон дод шумо ҳомилаед, ё ин ки кӯдак меафтад, ё ин ки шумо исқоти ҳамл мекунед, баъд аз вай тест мегузоред, боз нишон медиҳад ки шумо ҳомилаед. дар ин ҳолат чаро чунин ҳодиса рӯй медиҳад? вақте ки кӯдак меафтад, вақте ки тест нишон дод ки шумо ҳомилаед ва баъдаш бенамоз шудед, то 2 ҳафтаи дигар дар организми зан миқдори ХГЧ баланд меистад ва оҳиста оҳиста паст мешавад. аз ҳамин роҳ вақте ки шумо исқоти ҳамл мекунед ё ин ки ҳомиладории шумо қатъ мегардад, бояд ки то 2 ҳафтаи дигар шумо тести ҳомиладориро нагузоред, чунки дар ин 2 ҳафта тест ҳама вақт нишон медиҳад ки шумо ҳомилаед. то вақте ки ХГЧ дар организми шумо вуҷуд дорад, тест нишон медиҳад шумо ҳомилаед. хубтараш мешавад ки баъд аз 1 моҳ баъд такрори худро бисанҷед. мақсади умумии оиди тестҳои ҳомиладорӣ: чӣ қадаре ки милли единица кам бошад, ҳамон қадар сифати тест баланд мешавад. ҳангоми поликистоз ва истифодаи баъзи доруҳои гормоналӣ тест метавонад ки дурӯғ нишон диҳад. ҳангоми тонкии эндометрии, спайки эндометрии, полип эндометрии тест метавонад ки ложноположительный ё ин ки слабоположительный нишон диҳад ва зан баъд аз он бенамоз шавад. баъд аз исқоти ҳамл, баъд аз истифодаи ХГЧ-и сунъӣ, тести ҳомиладорӣ метавонад ки то 2 ҳафта положительный, яъне 2 полоска нишон диҳад. дар вақти ҳомиладорӣ ХГЧ аввал дар хун пайдо мешавад. аз ҳамин рӯ барои барвақт муайян кардан анализи хун, яъне ташхиси хун дурусттар аст. ин маълумот барои шахсоне ки наворҳои дарозро тамошо кардан намехоҳанд ва мехоҳанд ки маълумоти умумӣ кӯтоҳакак дошта бошанд. дӯстони азиз, умедворам ки оиди тестҳои ҳомиладорӣ ба ҳамаи саволҳои шумо пурра ҷавоб гардонида тавонистам. агар навор ба шумо писанд омада бошад, чун ҳар вақта фикрҳои худро метавонед ки дар комментарияҳо баён созед. саломат бошед.